ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар пушти мактаби Умари Хайём назди 33 микрорайонда ҷойгир мебошад. Ман ҳамин мактаби Умари Хайём аст. Аз ин тараф 33 микрорайон, аз ин тараф раёсати БДА ва аз ин тараф Глазной ва политехникум. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи маҷмаи истиқоматӣ. Айни замон фасадои биноҳои азада истодан дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Аз 9 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 7 ошёнаш ҷойгир аст. Ворид мешавем. Дар 7 ошёна қарор дорем дӯстони азиз. Инҷо ҷои лифт, шахтаи лифт мебошад. Айни замон часпондестан. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Се хонага кардаган бо масоҳати 75 ва 151 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. Хона коробкаи мебед таъмир аст, бо ғишти пухта сохта шудааст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз ҳоҷатхона ва ҳаммом шурӯъ мекунем. Ин ҳоҷатхона мебошад. Ҳоҷатхона ва ҳаммом дӯстони азиз алоҳида. Ва ин бошад ҳаммом. маслиҳати ҳаммом калон аст. метавонед дар ҳаммом боз ҳоҷатхонаи дигарам ҷойгир кунед. Ин бошад ошхона дӯстони азиз. Ошхона чӣ хеле ки мебинед тиреза дорад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад дуюм ҳуҷра. Чӣ хеле ки мебинед якуму дуюм ҳуҷра тирезаҳои байни ҳуҷрагӣ доранд. Ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Сеюм ҳуҷра бошад як тирезаи панорамаи калон дорад дӯстони азиз. Ва дар дохили сеюм ҳуҷра боз теғзонаам ҳаст. Ва ин бошад манзарае ки аз дохили хона дида мешавад. мана ҳамин гуна фасади зебо карда мешавад дӯстони азиз. Сабти хона ба анҷом расид. Нархи хона бошад 570 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом тиҷои барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.